Avvalo assalomu alaykum hamjiroни aziz. Imroz man ба шумо нишон медиҳам чӣ хел карда агар мумкин наметонистиго бошам аз Россия ба ширкати мобилии Тоҷикистон пул мондан мумкин. Вақте шумо вақтатон танг ба хона занг задан мехоҳед ё ки дар гирду атрофатон терминал нест барои маблағ гузоштан, ҳам ин бекомиссия 100% дарам мегузарад. Боваринок қулай. Барои ин аввал шумо чӣ бояд кунед? Play Market, агар телефонтон Android бошад, через Play Market бояд шумо приложение Сбербанк онлайнро дар телефонтон установид кунед. Баъд ҳозир нишон медиҳам, мана Сбербанк онлайн ба медароем. Сбербанк онлайн ба даромадам, платежа медароем. Инҷа мобилная связь ҳаст. Поёнтар ба мефароем. Ксел Тоҷикистон, Мегафон Тоҷикистон, Вавило Мобайл Тоҷикистон, Зет Мобайл Тоҷикистон. Ба 4 ширкати мобилии Тоҷикистон метавонем пулрӯӣ кунем. Ман Ксел Тоҷикистонро интихоб мекунам. Номери телефонро, яъне рақами мобилиро менависам. Сумма чанд пул мегузарондагиро менависам. Масалан 500 рубл. 500 рубл. Продолжить. Мана сумма ҳисомони аллакай перевод кард. Валютаи Тоҷикистон кати курсаш кати 72 сомону 20 дирам мешудааст. Комиссия 0 мегирад. 500 сом оплатить мекунам. Пул гузашт. Ҳозир боз ба дигар номера боз мегузаронам. Инҷанда аллакай телефонам ба ҳаст. Сохранить шудагием. Акнун нашбе. Комиссию оплатить. Вернуться на главный. Она мне хел пул мегузарад. Аллакай мана сообщение омад. Пул гузашт гуфта. Умедворам ба шумоён ин маслиҳати ман фоида мебиёрад. Аз рӯи ин маслиҳат шумо низ метавонед фирсонед, пул гузаронед. Хайр, худо паноҳатон дар паноҳаш нигоҳ дорад ва иди рамазони омада истода ба ҳар якатон муборак бошад. Бароятон пеш аз ҳама тани сиҳат, хонаи обод, хотираи ҷамъ, дили беғам, сари бедард, чашми беашкро таманно дорам. Барори кор ба ҳама муҳоҷирони азиз.